ассалому алейкум аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. хоҳишмандам ба гурӯҳи ангур ва боғ даъват кунед рафиқотонро, подписатсия кунанд, лайк монед агар маъқул шавад. ва ман мехоҳам чӣ қадар одамҳо оили ангур таваҷҷӯҳи бисёр кунанд. Дар Тористон ангурпарварӣ ривоҷ ёбад ва дар бозорҳо ангур арзон шавад. Анин ангуре ки мебинед, ин ангури афсона. ин ангури афсона, кишмиши амрикоӣ. дидеда? як донашро чашида ба шумо маззашро гӯям, на? афсона. кишмишро дарозашро бинед. ҳозир мегӯям 1 2 3 то 4 сантиметр мешавад. Да, багумана. ин рангаш. агар истода истад, то охира ин рангаш сиёҳ мешавад. албатта пухта сиёҳ мешавад. бинед чӣ хел хушрӯй, а? роҳат мекунад чашмдарони инро дида. мӯъҷизаи худоро бинед, чӣ хел ҳар як рангро дар ин ҷо ҷило метиҳад рангаш. бузургии худо дамура мана бинед. беда кун чашам. ниҳоят бамазза, хрустяшиқ, қарс мекунад ва аллакай шириншусо аст. ман боварӣ дорам ки ин сабзҳояш пазаду аллакай вай сиёҳҳояш сиёҳ мешаванд, ширин мешаванд. ширинияш аз дигар ангурҳо баланд. ман ҳамин хел ман инҷадам ҳаст. инҷадам ҳаст, поёндам ҳаст. ва мо барои талабгорҳои ҳамин ниҳол як ниҳолашро аз чойлоб фуровардем. ана бинед. ана вай ниҳоле ки ман нишон додам, танаш ангур дорад. ана ангурош ҳаста. ана омад. ана рафиқашро ман аз боло фуровардам. ҳозир мана дар замин гӯрондам ва аз замин як 10 дона буровардем. дидед? буроварда баста истодаем барои талабгорҳо ки аллакай ба ман бисёр харидорҳо бисёр пайдо шуданд ва барои қонеъ кардани талаботи онҳо ман ҳамин корро кардам ва худо хоҳад ин пухта ки расид, чиндем, нишон додем, инро низ ман аз болои чойлоб мефурорам. ман нукашро пӯчидам. ана ин бачаякош калон шавад гуфта, бачаҳои боло рафтагиш. ва инро низ ин кундаро низ аз боло фуроварда дар замин мегӯронем ки решаш бисёр шаваду талабгорҳоро мо қонеъ кунем. ана ин ҳаст ангури афсона. ана ин аст ангури афсона. дидед? боз як бори дигар раҳмат ба диққаттон. то новорҳои оянда.